ман 5 сол пеш гирифтори бемории шакли мутобиқ гаштаи сил будаму аз он бо муваффақият шифо ёфтам. ягон дона доруҳои зидди силиро аз даст надода табобатамро қатъ накарда будам. аввалу охир худо ва баъдан дар бораи таъсирҳои манфӣ ё зараровари доруҳо сари вақт ба духтурам хабар медодам. духтурам зидди ин таъсирҳо доруҳои иловагӣ тавсия медод. ман ҳатман иҷро намуда намегузоштам ки таъсирҳои манфии доруҳои зиддисилӣ боиси қатъ кардани табобатам гардад. сабру тоқат бисёр муҳим аст. нозукӣ кардан ҳеҷ фоидае надорад. кӯмаки атрофиён хуб аст, лекин сабру тоқати шахси бемор муҳим аст. боварӣ дошта бошед, шифо меёбед.